салом алейкум мардуми шарифи Тоҷикистон. Ман як шаҳрванди анамин Тоҷикистони озоди соҳиби истиқлол ҳуқуқбунёд дунявӣ ва ягонаи кишвари азизамон ҳастам ва мехостам як анамин сабте анамин ки рӯй ба экран ба хотири вазн, ба хотири мушкилот, ба хотири баъзе анамин камбудие ки имрӯз дар вилояти мухталифи Кӯҳистони Бадахшон ҷой дорад. Хоб чанд лаҳза пеш дар сомонаи фейсбук тамошо кардам. Инҷа изҳороти прокурори вилояти мухталифи Кӯҳистони Бадахшон буд. Хоб андешаву ақидаи чанд нафар зиёиёну шаҳрвандони оддӣ ҳам хеле монанди мо хоб уҷа ибрози назар кардан ва фикрашонро баён кардан. ва дар баробари ин ман чун як шаҳрванди анами ватандор боз маро бетараф нагузошт. Хостам ки манам оиди анамин қазия, анамин масъала, анамин мушкилот фикри худро, андешаи худро яъне баён карда бошам.